бозам хушхабар дӯстони азиз, Ҳасану Фарух мақсад ки бугем ки якум ҷо рафтест феҳули ина ки охирон финалмон тамом финал онаямка бародари азиз ташаккур мегем касоне ки дастгирӣ карданд. Мақсад аймо чӣ мераҳад хали аз Тоҷикистон ба пеш мегем тамом ва ба ама даромадам таҳқиқ кардам аҳамият додам дар ютуб канал и бародар дар ҳақиқат хандоша бизанам беҳад хуб мехонда фалак мегем вокал мегем хай ҳамин хамеша витас ҳам гузашт рафт дигаш ҳам ҳамқа рекорд дорад ҳамаша гузашт рафт. Ино бидонем бо шумо тамошо кунед ака омада финалда бародари азиз охирон финалда бозам аз ҷои дастгирӣ мекунем ба пеш зинда бошем худо нигоҳбони ҳама. як бори дигар табрик мекунем тамоми миллати тоҷика ина бинед ки тоҷики мо чӣ хел дар финал аст. ҳамин хитон тамошо кунем бинед ки урусо чӣ хел дар ҳайрат мондаган урусоро талхашона кафон танша бизанам худо нигоҳбонаш бозам худованд дар холаҳои баланди эҷодӣ барасонашад худо нигоҳбонаш бошад фақат парчами тоҷикистонан ҳам хел баланд бардора дар тамоми дунё сарбаланд бошед ва дар охир барои мардуми ғариб бозам ширкати Муҳиддин ма тавсия метам барои гузаштани граница марамад ин рақамошон ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо адресошон метро водни стадион дар марамад занг бизанед барои гузаштани граница худо нигоҳбон.